салому алайкум, хуш омадед ба канали Қушнус Ширин Ибронова. рӯзҳои охир видеоҳои зиёд ман монда истодам бо сабабе ки саволҳо бениҳоят зиёд мешаванд. мардум медонанд ки айни ҳол дар Русия рӯзҳои истироҳатӣ аст. баъди 11 аллакай сар мешавад назорати ҳуҷҷатҳои муҳоҷирон, назорати ҳуҷҷатҳои шаҳрвандони хориҷӣ дар Русия. барои ҳамин саволҳо зиёд шуд. ман ба саволҳои шумо ҳар рӯз видео монда истодам то ки шумо ба саволҳои худ ҷавоб гиред. ва нафарони зиёд ки дар Тоҷикистон ҳастед ва зану фарзанди шумо баъзея дар Русия ҳастанд, зану фарзанд зиндагонӣ доранд, яъне зани баъзеятон гуфтед ки патент дора, зиндагонӣ дора, кор карда истодааст. фарзандони шумо садик мераванд, мактаб мераванд, аммо шавҳарҳо депорт шуданд. шумо аз ман пурсидед, савол додед чӣ кор кардан лозим. ба шумо гуфтаниам ки ҳамаи шумо аввалаш ки электрони почта кушоед. дар ҳамин канали ман навишта шудааст, пура видео кардам, нишон додам ки электрони почта чӣ хел кушодан лозим. нафарони электрони почта доред, марҳамат, МВД ФСБ ҳам дар ҳамин канали ман ҳаст. МВД ФСБ официални сайти интернетишон ҳаст, телефоношон ҳаст. гиред, марҳамат, ба воситаи интернет дар ҳамон сайти интернетӣ, официални сайти МВД ФСБ ариза пешниҳод кунед ки зани шумо дар Русия аст, фарзандони шумо дар Русия ҳастанд, зани шумо дар асоси қонун патент кор дорад, зиндагонӣ дорад, шумо падари фарзандон ҳастед. хати ЗАГСро нусхаша пешниҳод кунед, шаҳодатномаи таваллуди фарзандона пешниҳод кунед ба ҳамон МВД ФСБ аз ҳамон Тоҷикистон через интернет, через электрони почта ариза пешниҳод кунед. ҳамон аризаҳои шумо да тезтар ҷавоб меравад аз МВД ФСБ. худатон ҳамон аризаҳоро ҷавобошона худатон дар электрони почтатон мегиред, аз принтер зада мебароред. ба шумо ки иҷоза додам, марҳамат, билет гиред, омадан гиред Россия. ягон ҷои мушкилӣ надорад. шумо русиро надонед, электрони почта надошта бошед, марҳамат, дар Душанбе бошед, дар куҷои Тоҷикистон бошед, пур аз нафароне ки юрист ҳастанд, нафароне ки забони русиро хуб медонанд, нафароне ки интернетро хуб медонанд, марҳамат, барои шумо я электрони почта мекушоянд ва ҳамон ҳуҷҷатҳои даркориро шумо копия карда дар ҳамон аризаи МВД ФСБ равон кунед, то ки мақомоти ФСБ МВД бинад ки дар ҳақиқат шумо падари ҳамон фарзандо ҳастед ва ЗАГС доред. ақаллан ЗАГС ҳам надошта бошед, шаҳодатномаи таваллуди ҳамон фарзандои шумо ки номи падар шумо ҳастед, яъне фамилияи падар ҳаст, он муайян мекунад ки шумо падари онҳо ҳастед. дар ҳамон асосе ки зани шумо қонунӣ кор дорад дар Русия, шумо метавонед ки дар асоси анамон ҳуҷҷатҳои кӯдакотон ба Русия мумкин шуморо иҷозат диҳам биед. фақат ба воситаи электрони почта ҳозир ҳама. ва фаромӯш насозед, дар канали ман МВД ФСБ пурра суроғаҳо, адресошон ҳастак. видеора бинед, мефаҳмед. тамоми телефонҳо ҳастанд, справшни ва дигар мақомотҳо. марҳамат, бинед, адресҳоро гиред ва электрони почта надошта бошед, кушоед. чӣ хел кушодани электрони почта ман дар ҳамин каналам видео кардам. бинед, ёд гиред, аз худи ҳамон Тоҷикистон худатон муроҷиат кунед ва ҷавобро худатон мегиред. иҷозат диҳанд, марҳамат, омадан мегиред. иҷозат надиҳанд, ҳичи намеоед, саргардон намешавед, беҳуда билет нахаред, ба гапи ҳар кас накунед. эҳтиёт бошед, саломат бошед. видеоро дидед, ба дигарон фиристонед. бисёр инсонҳо аз Тоҷикистон ба ман савол дода истоданд ки яъне ки баъзеаш мегӯяд шавҳараш ҳамроҳи фарзандо инҷо мондааст, занаш дар Тоҷикистон, баъзеаш мегӯяд зану фарзанд дар Русия, шавҳар дар Тоҷикистон. саволҳо бениҳоят зиёд шуданд. ин саволҳо ба шумо дахл дорад. марҳамат, гиред, истифода баред, яъне ки падилитса кунед ба воситаи телефон, то ки дигар ҳамватанон донанду истифода баранд. вақте видеоро мебинед, класс монед, лайк гузоред, то ки видео паҳн шавад ва дигарон бубинанд, истифода баранд. ҳама ҳози сарсону саргардонанд. бисёр инсонҳо мехоҳанд ба назди зану фарзанд биёянд ё ба назди шавҳару фарзандон биёянд. як кори савоб аст, як кори нек аст. ба дигарон ин видеоро фиристонед, дигарон низ истифода баранд. саломат бошед, ба канал обуна шавед. тамоми навигариҳоро аз рӯи қонун ва ҳуҷҷатҳо ба шумо матраҳ мекунам. автоматически ба шумо видеои ман меравад. дар амони худованд бошед.